дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. низоми бераводид байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии эрон мавриди амал қарор мегирад. маблағи грантҳои президентӣ барои занони соҳибкор ба 5 миллион сомонӣ расонида шуд. мулоқоти раиси вилояти суғд бо директори генералии корхонаи муштараки зарафшон. дашти лапташнашу нав оби равон меояд. дар сӯҷина маркази хидматрасонӣ месозанд. шурӯъ аз санаи 10 августи соли 2024 ёддошти тафоҳум байни ҳукуматҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии эрон дар бораи лағви раводид барои дорандагони шиносномаҳои умумии шаҳрвандии хориҷӣ мавриди амал қарор мегирад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба котиби матбуоти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон Шоҳин Самадӣ. дар асоси ин ёддошти тафоҳум дорандагони шиносномаҳои умумии шаҳрвандии хориҷӣ ҳарду ҷониб ҳуқуқ доранд давоми 90 рӯз аз лаҳзаи вуруди аввалинашон ба муҳлати 30 рӯз бераводид ба ҳудуди тарафҳо сафар намоянд. низоми бераводид дар марҳилаи аввал танҳо барои нафаронӣ амалӣ мегардад ки аз масири ҳавоии Душанбе-Теҳрон ва Теҳрон-Душанбе истифода мебаранд. агар то соли 2023 маблағи грантҳои президентӣ зиёда аз 2 миллион сомониро ташкил медод, пас соли 2024 ба 5 миллион сомонӣ расонида шуд. дар ин бора иттилоъ дод земиннишасти матбуоти сардори кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. соли равон наздик 400 нафар занони соҳибкор барои дарёфти гранти президентӣ лоиҳа пешниҳод карданд ки 120 лоиҳаи мақсаднок дастгирӣ ёфта ҳоло мавриди баррасии комиссияи грантӣ қарор дорад. ҳамчунин дар нишаст гуфта шуд ки шумораи занони соҳибкор солтосол зиёд мешавад. онҳо фаъолияти соҳибкориашонро аз заминҳои назди ҳавлигӣ шурӯъ карда имрӯз соҳиби хоҷигоҳи деҳқонии хурду миёна мебошанд. мақсади асосии грантҳо пеш аз ҳама бо ҷойи кор таъмин намудани занону духтарон, ҳамзамон зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти дастӣ, махсусан коргоҳи дӯзандагӣ, ҳунармандӣ ва инчунин беҳтар намудани сатҳи иқтисодии оилаҳо мебошад. раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода директори генералии корхонаи муштараки зарафшон Ван Яфенро ба ҳузур пазируфт. зимни мулоқот иттилоъ дода шуд ки Ван Яфен ба вазифаи директори генералии корхонаи зарафшон таъин шудааст. ӯ қаблан низ дар корхонаи муштарак ба ҳайси муовини якуми директори генералӣ фаъолият дошта таҷрибаи кофӣ дорад. таъкид гардид ки корхонаи муштараки зарафшон аз калонтарин корхонаҳои саноатӣ буда саҳми он дар пешрафти иқтисодиёт калон аст. бо назардошти ин бояд иқтидорҳои истеҳсолӣ пурраву пурсамар истифода бурда шуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зиёд карда шавад. раиси вилояти суғд бо ёдоварӣ аз ҳадафи стратегӣ эълон гардидани саноати кунонии мамлакат дастур дод ки ҷиҳати ташкили ҷойҳои нави корӣ чораҷӯӣ карда шавад. ҳамзамон корхона бояд ӯҳдадориҳои худро сари вақт иҷро намуда дар бунёди иншооти иҷтимоӣ аз ҷумла мактабу кӯдакистонҳо дар шаҳри Панҷакент саҳмгузорӣ намояд. Ван Яфен дар навбати худ барои ҳамкории судманд ба ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд изҳори сипос карда илова намуд ки барои иҷрои нақшаи истеҳсолӣ ва ӯҳдадориҳо аз тамоми имкониятҳо истифода бурда хоҳад шуд. дар заминаи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷиҳати беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳои кишт ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои соҳилӣ корҳои зиёдеро амалӣ менамояд. аз ҷумла ҳоло бо дастгирию мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр саҳмгузории соҳибкорон ва сокинони ҷамоати деҳоти Лоиқширалӣ барои бо оби полезӣ таъмин намудани беш аз 200 гектар заминҳои канори деҳаи Ғӯйсар ки собиқа аз канали Марғедар бо об таъмин мешуданд, насби қубурҳо аз пойгоҳи обкашии Дупула идома дорад. дар ин пойгоҳ барои ин хатти об насоси ҳозиразамон насб карда шудааст. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми боздиди кори бо рафти насби қубурҳо дар ин хатти об шинос шуда аз масъулин ҷиҳати ҷалби бештари сокинон ва мутахассисони маҳаллӣ ба ин кор дастур дод. дар ин сафар раиси шаҳр ҳамчунин бо рафти сохтмони кӯдакистон дар деҳаи Навобод ва корҳои омодагӣ ба мунфаршкунии роҳи маҳаллаи навбунёди деҳаи Ғӯйсар шинос гардид.
дар доираи нақшаи омодагиҳо ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти сиюҷинаи шаҳри Панҷакент бунёди як ида иншооти таъиноти гуногун идома дорад. яке аз чунин иншоот маҷмӯаи хидматрасонӣ дар маркази деҳ аст, ки онро Шоҳназар Эгамбердиев ва фарзандонаш бунёд менамоянд. он аз ду ошёна иборат буда, аз ҳамоми замонавӣ ва тарабхона иборат аст. ҳоло онҷо корҳои асосии сохтмонӣ анҷом ёфта, бинокорон бомбпӯшкунӣ ва корҳои ороиширо оғоз карданд. дар ин маркази хидматрасонӣ боз чандин нафар ҷойи кор пайдо менамоянд. зимни боздид раиси шаҳр ин иқдоми соҳибкорро шоиста унвон карда, барои дар муҳлати муқарраршуда бо сифати хуб ва намои ҷолиб ба истифода додани он дастурхо дод. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.